ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Бонувони азиз, инҷо шуморо ба кор ба ширкати атомӣ даъват менамоям. Онҳое ки то ҳол ба ширкати бонуфус номнавис нестанд, марҳамат ба командаи мо пайваст шавед. дар рӯи экран рақамҳои телефонии ман аст. духтаро бисёр хоҳиш кардед ки рақамҳои худамро гузорам. Марҳамат нависед. дар бораи кор маълумоти пурра медиҳам. якҷоя кор ва фаъолият мекунем. барои ба кор даровардани гармонҳо. ба хотири ҳамин барои заказ танҳо ба коргарони ширкати атомӣ муроҷиат кунед. ин маҳсулот танҳо дар давлати Корея истеҳсол карда мешавад. ҳозирро имрӯзҳо дар сайтҳои пиндодову дигарҳо беҳад зиёд шудагӣ ин чиз. Пиндодо ин сайти Китай ҳаст духтаро. барои ҳамин аз он ҷо харидорӣ мекунед, ягон результат намебинед. барои заказ ба ватсапи ман нависед духтарои азиз. нархи хемохем 8800 рублей. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Россия. ба Тоҷикистон доставка дорем. доставка ройгон аст, яъне бепул ҳаст духтаро. марҳамат заказ кунед ва онҳое ки мехоҳанд ки дар ширкати атомӣ бо мо дар командаи ман кор ва фаъолият кунанд, марҳамат ба ватсапи ман нависед. якҷоя кор мекунем. ширкати атомӣ ширкате ҳаст ки духтаро дар ҳақиқат дорои маҳсулотҳои беҳтарин аст, дорои маркетинг плани озод аст. марҳамат нависед. кор мекунем ва ба маошҳои баланд якҷоя мебароем. духтаро ман чӣ гуна гриби кати мурға мариноват мекунам. борҳо нишон додагӣ ҳастам. ман якчанд дастур кати тайёр мекунам мурға. имрӯз бошад соуси терияки кати, гранатовый соус ва камтарак майонез илова мекунам. мурч ва ҳаминҷо гриби ҳам илова мекунам духтаро. ана инҷо гриби шуштам. грибиҳо беҳад калон. ду тақсим мекунам бадан. перец илова мекунем духтаро. перец, смесь перцев. дига ягон хел ман приправа илова намекунам. бадан зиrakam так мекунам. зира гранатовый соус буда маза меҳад. ана инҷо бошад фаршҳои тайёр карда истодаем. фарш тамом шудагӣ буд. мурғ кати, гӯшти мол кати якҷоя кардем. акнун соус терияки ва як суткава мемонем духтаро. як домба тайёр мешад. азиз, рӯз бахайр. имрӯз хӯроки нисфи рӯзӣ омода мекунем. мурғро ман пешакӣ мариноват карда будам як рӯз пеш ва ана ҳамина дар тафнун мепазем. баъдан пироги банановӣ тайёр мекунем. барои шумо ҳатман набор мекунам. марҳамат тамошо кунед. картошкая ман намак накардам, ягон чӣ илова накардам. танҳо аз болояш мурға мемонам, барои он ки соки ана ҳамин мурға картошка мегирад. инҷо бошад компот тайёр карда истодам духтаро. меваҳо ҳамаш заморожене ва як дона апелсин ва мандарини заморожене ҳам илова мекунам. беҳад компот болаззат мешавад. ва дар охир мята, яъне пудина илова мекунам. имрӯз тасмим гирифтам ки банановый кекс омода мекунам. барои ин ба мо банан лозим аст, шакар, манни крупа, ванилин ва цедраи апелсин ёки лимон. ин дар морозилники ман доимо ҳаст. ва тухм. ман ҳамаи ингредиентҳоро духтаро трайной кардам, яъне 3 баробар зиёд мекунам. аслан агар оилаи шумо майда бошад, шумо метавонед 2 ё 3 дона банан кати 2 дона тухм илова кунед. ман бошад 6 дона тухм, 10-12 дона банан илова мекунам. ва аз магнит аз анаи хел барои кекс харидорӣ кардам. ҳозир ина мешӯем, аз упаковкаш мегирем, мешӯем ва баъдан омода мекунем.
духтаро, дар ана ҳамин этап ман микрупай илова мекунем. Ман ҳамаи маҳсулотҳоро, ингредиентҳоро тақрибан илова мекунам. инҷо тақрибан 300 грамм ман микрупая ана михел якҷоя мекунем, то ки варам кунад, набухатса мекунад, мегӯям. ман микрупай илова мекунем. ана михел меистад. акнун давом медиҳем майда кардани бананро давом медиҳем. الان در دخول می‌بینیم خلاص وظیفه پیگیرشه می‌ریزم جوری که خیلی توضیح می‌کنیم بخون باشه در امید کیکس می‌کنم می‌کنم خمیرم حولی به حد بسیار موندگی دخترها و فکرم که یک لیستی کالون بیان می‌شود یا که لیستی کالون تیار می‌کنم زن لذت و بخت و خماری زندگی است دنیا همه زیبا بود با نامی زن رخساری زن گل بخاری زندگی است زن معنی عمر بهاری زندگی است زن لذت و بخت و خماری زندگی است دنیا همه زیبا بود با نامی زن رخساری زن گل بخاری زندگی است زنها شما فرشته ای روی زمین زنها شما هم به بها و بهترین زنها شما گلهای خوشبوی چمن زنها شما زیبی جهان زیبی سخن اینجا бошад духтаро самбуса омода карда истодам. фарзандои ман 2 ҳафта боз карантин ба буданд, мактабашона карантин ба маҳкам кардагӣ ва рӯзи дароз ҳанами хел пухту баскадӣ банд будам. барои онҳое ки кор карданиянд гуфтаниям ки шумо ҳам мисли ман метавонед ҳанами хел дар хона нишаста барои фарзандотон хӯрокҳои болаззат омода кунед, қати фарзандотон дарсҳояшонро тайёр кунед ва ҳам дар ширкати атомӣ кор карда соҳиби маблағҳои беҳтарин гардед. дар ҳамаи сетивои бизнес духтаро танҳо ҳаракат лозим аст. агар шумо кӯшиш кунед, ғайрат кунед, меҳнат кунед, албатта муваффақ мешавед. инҷо бошад хамира зувола гирифтам ва дар маразилка мемонам то ки хамир слаён мешавад.